سلام علیک یه بار دیگه سوزه برادر خوبه سلامتی خوبه دکتر سلام برادر ای گاب نیست 46 کس قویل کردیم هم 46 کس سراز لایک بزنین سلام گاب نیست سلام آکاش مسوزن فکری خدمه سار احمد سلام دوستی عزیز سلام برادر جان و علیکم کامران همسایه از ایدرازی سلام ردنا سلام علیکم از نامی سعید اکا سلام اکا علیکم سلام اکا جان سلام برادرو همه کسا سلام علیکم گلدره با پیش گپ نیست دکتر سلام پیران افته خواب نداری میدونم بختیار رفتگه اکا بختیار سلام گو انشالله خدا خواهم میویم یکیش طرفای سمره کل سلام علیکم همین نمره حاجی میرزا بته برادرو نگفته نمونم از یه بار دیگه میگم تا نه کدامی که همین نمره بابای حاجی میرزا را میپرسن من میگم ندارم خفه میشن اون مردک هر ماه نمره علیش میکده هر ماه من نسامم دلی ندارم یه نمره هسته کار نمیکنه شما همه دونم چی میفهمین نسامم دل نمره هم مردک کار نمیکنه سلام کل سلام التماس چی التماس برادر جان лайка фаромӯш накунен 113 кас 32 та лайк конечно лайка фаромӯш накунен салому алайкум дӯстам як хизмат ту аз иззат амон ягон хабар дорӣ ё не ягон хабар надорум ягон саркор надорум қатъи иззат амон салому алайкум ака коля дар ҳамин москва ягон фирма аст мошини кубитя ҳама фирма фред мекунанд бикун салом омади россия не бародар диля номерои наошатиам гап надорум ҳамин диля дорам номерои бобои ҳоҷи мирзора 10 та лайк мемонам 10 та лайк намон бародар ҳамин як тамом баса гумша ту фақат лайк мебари ту бехабари ака иза гишна фақат лайк мегӯ чуба ту дар зур мебиёя лайк монӣ фикр мекунам ту дар зур мебиёя хай ту намон имина ту намон ҳастай бо бародарои хадам ки мемонанд лайка охи ту агар 100 неам гӯй мемонанд салом наре лайк мон бача давлат шарифов гап нест салом айноми бачаҳои калхозобод брат зинда бошем бародарои калхозобод брат чоршанбера файриёд кун дар барномаат ман дар тоҷикистонам чоршанбе дар москвае брат ами андрей коля шабоз гап нест брат раҳмат номери наоша ман дорум коля ака регар биё меҳмон мекунам гап неста кузнецов навис ватсап намерем регар чиба намерем ба наздикиҳо регарда будем гапто надорум бародарои ҷон рустам 26 сола чӣ шуд во бача бо рустам ба хотири шумо сухан кардем ки ака рав қатъи ҳамун як бор дига интервю гир рафтем авай гуфт такхидиш ки 26 сол рустама депортатсия кардем лайка фаромӯш накун биги лайка саид давлатов гап неста гирифтем иззат амон
иван иванов ай пеш худут гап назамра ай куҷо медонӣ мурд а бача тои чина чо мекунӣ лоқ мегарди бра охи ҳамо ватани худа гап нестай билет мегирем ба наздикиё охирои рамазон да ё алло ё насиб ёк байнуш да абдулла масти хитармад ки границаҳо бачаҳо официально заявид карданд ки аз 1 апрел як ҳафтада як бор ана рейс сар метиҳанд раҳо ҳуй мешава акай кола ҳамон конкурскунора мегум фаҳмоншона ман во да кор надорум бародару ман шумо да кор дорум амиқа мефаҳмонам ки накунен билет нахарен тамом ангур бепул дар куҷо буда ангури бепул бечораи пука оли фаромӯш карда не диля фаромӯш намекунад иван иванович очата ба ӯ гапе гуфтагӣ кӣ намегӯй брат абача нахо ҳамин модарат чи ҳақорат мекунӣ ина ту мардак бошӣ агар марам нагуфта бошӣ модарат чӣ ба ҳақорат мекунӣ я савол ҳамин модаро ягон гуноҳ надорад намедонам ба худо қасам акай кола ҳамон ёвонӣ ай мо қарздора чӣ хел кунем онро заблокировать карда пага намедонам брат иззат амон где я не знаю где он я даже его номер не знаю салом ба мардуми панҷ зинда бошен хай накунен охи 1000 бор мегум накунен диля зинукта бигӣ бисёр ҷакидести ту дасти ба хабар аз ти бо хабарӣ ҳозир ҳамин абдулла заблокировать кунем бисёри баъд ҷакидеста гапҳои ноҷо шарта ҳаминтара заблокировать кунем инстаграм дорӣ ҳо коля таҷик инстаграм коля таҷик гисар зинда бошӣ ака ҳамин канали ҷовидонлинира канал дамон али гап неста ҷовидонлиниш чи ака салом ака коля ман 100 анҷумани кард али гап неста 100 анҷумани зан ватсап да партум через ӯзбекистон россия рафта мешавам ҷовидон лайв через ӯзбекистон россия рафта мешавам намедонам брат саволу да ҷавоб метемолем лично ватсапу да мегум вақти ту мардак бошӣ аду одама ки дад кардӣ мегӯ мардак бошӣ тачтв ватсапу ман номеро додум занг гап занум охи дилят дафт мекунам ози ба ҳамин гапҳои бисёри баъд гапҳои ноҷо задест салом алейкум акаҷон ва алейкум барсалом саволи маро ҷавоб ёфт эфири ту чӣ маъне дорад саволи маро ҷавоб ту эфири ту чӣ маъне дорад носир назаров эфири ман маъне дорад ки бо дӯстони худам подписчикои маян барои ман лайка дареғ намедоранд ҳамун бародарода маъни хуб дорад кадомида ки маъқул нест надуроя эфири ман зинда боши ака гап надорум салом алейкум салом ака шумо шери нарен зинда боши брат гап неста коля созӣ коля али гап нест алиҷон зинда боши чита дастгирӣ намекунӣ иззадамона чӣ дастгирӣ кунам иззадамона
ку ба хотири кӯли таҷик як дастгирӣ кунем дӯстон. Пиронов Тевера як дастгирӣ кунем ба хотири ман. Баъди эфири ман ҳама каса ҳами 160 кас ҳама каса бидурен дар чизи авай. Бача ҷавоб те. Диляҷон чӣ ҷавоб тиҳум? Бахшиш акаҷон ячи пурсем. Гап неста. Салом аз номи бачаҳои Ёвон. Зинда бошем бародарони Ёвон. Бача гап зан ку. Гап задистам ку. Ака колия Ёвон равен. Гап неста. Мара ягон Ёвонӣ файрод накарда кирам. Акаму як додара видеомек нахудааст. Медонам Диля хобра. Мадина Давлатова. Рост мега Диля зан хоба. Тач ТВ. Ты криса. Ты мардак бошӣ на занг зан WhatsApp да. Агар мардак бошӣ. Ты мардакам нестӣ. Мирғи ты касе ҳастӣ. Мехоҳӣ мара просто провоцировать кунӣ ки ма да гапҳои ту ягон чӣ намегӯм. Не ки ҳам қашан мегӯм та ки ту мирғӣ. Диля алло. Акай Наврӯз. Наврӯзӣ намедонам сёнка кадом мондагиам. Салом алейкум ман дӯст. Дусата? Мошалло гап надорум. Дусата кунӣ ту ҳами зури баъди старуха. Диля заткнись. Акай Иззат амон бурдиян ягон фикр дорӣ акаҷон? Не бародар ягон фикр надорум. Намедонам барои чӣ ки ҳақиқата ҳоле намедонем нафаҳмидем. Данил шинохтем Али? Бале бале Алиҷон шинохтам та. Салом алейкум брат. Як блогер мошин гирифтагӣ ҳамон суммаша надодааст. Чӣ хел гирум ака? WhatsApp да навис. Старуха. Диля бо мегум заткнись. Мегӯм дар Наврӯзӣ гурён як одам гузашт мегӯм палаон буда. Бовар кунед ҳамиҷада майдуми ҳами ада короем на Наврӯзӣ рафтем на ягон ҷой дига. Ака ҳаққапем касе ҳақорати ганда мекуна. Астағфирулло. Сафаров аҳамият натем. Шағол да любой ҷо шағолай мард да любой ҷо мардак мемонад. Салом ака коля. Свет надорем? Свет дорем шукри Худо. Адри мошин штагим бра. Лайка шаташап кардем. Гап надорум барои лайка шаташап кардагӣ. Як азанша баса лайка бисё назан бра. Брат ай ҷой Тоҷикистон мешӣ? Фарух Абдуллоев ай Ҳисор брат ҷон. Шеф салом радно. Диля рашк дорӣ мир. Мадина Давлатова. Мир нагӯша. Акай колия Ёвон равен. Гап неста мерем Ёвон. Иншааллоҳ мерем. Диля чӣ бало задакта иша дар ватанӣ? Бале бародарҷон дар ватанам. Акай комон саломатит хуба. Шукронаи Худо муставе 100% брат. Муставедам подписатсия кунем. Бачаи хубай гон агон мепирса. Ба хотири ки мепирса салом алейкум. Ака Иззат амон бурдан акаҷон ягон фикр кун. Брат оли ягон чӣ номаълума ки бурд, куҷо бурд, чӣ да бурд. Ягон кас намедонад. азе шогирд шия бахтоварае ки ҳамун видео кардагае намедонам мега чӣ гапа. Элмурод ягон конкурс ё блогера. Ман нашод конкурс ягон чӣ гуфта наметавонам бародаро. Барои чӣ ки ман ай гуфтана безор шудам уже ки намефаҳмам халқ худмон бо бозӣ мекунанд серано. Соз гап зан. Шеф 007 бародарҷон соз гап задистам ку дар ватанӣ. Бале бале Диля касали
диле касали рӯӣ дорам. Ба пеш ака Иззат амон чӣ шуд намедонам. Ассалому алайкум, чӣ хеле ака Колия шери нари ба пеш гап надорам раъдной зинда бошӣ. Ассалому алайкум брат, як блогер ман мошин гирифтагӣ ҳамон сумша надодеста чӣ хел гирам. WhatsApp да нависен бигир Колия лайка ба пеш гап надорам. 150 касем 151 лайк. Зинда бошем барои лайкотон. Салом аз бачаҳои Гидрайзо. Муставӣ зинда бошӣ шерина. Акаҷон ҳамин канали моро реклама кунем метонем. Таҷик канал метонем таҷик каналам дастгирӣ кунем. Коме ҳаминҷа менависа ки мара дастгирӣ кунем. Илтимос амора дастгирӣ кунем. Ака Колия ту ӯзбалаи чӣ да гӯшти имрӯи Алиҷон мо айдуми хизмати халқем гӯшти намерем ра. Колия зинда бош шерина гап надорум там зинда бош шерина. Салому алайкум бачаҳои Екатеринбург. Зинда бошем бачаҳои Екатеринбург. Салом ай бачаҳои ғарм. Мошоалло бачаҳои ғарм зинда бошем. Ака Комрон салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Чӣ хела бача ҷавоб де? Харбуз чӣ хела бача ҷавоб де? Харбуз ки я намедонам. Старуха Диля чӣ балозатира қабисуна. Салом ай Питер. Зинда бошем бародарои Питер. Ҳама дастгириҳои Питер буд ки ҳамин канали ман 150,000 гуфтам 51,000 одам шуд. Мо бачаҳои ёмон зинда бошен бачаҳои ёмон зинда. Муставе ва алайкум салом шербачаи ҳисорӣ. Худ агиҷои теҷе бародар ай ҳисор братуха старо пожалуйста напасоста Россия Таҷикистан делайте. Иншаллоҳ отпусти найдёт. Таҷ ТВ хоҳар ёвчад мура соз гап зан. Шеф шери нар ман медонам ки ту по жизни эфирои ман да медуроӣ. Кадоме ки лишни гап мезана аҳамият шонати бо мегум ман да любой ҷо мегум ки шағол мемона мард мемона тамом аҳамият шонате. Ман бурам фарёд мекунам акаён. Мошоаллоҳ зинда бошӣ. Омадӣ фарёд ку мерам. Харбуза дар ҷӯшам брат. Пиронов ирӯз надидам та зиқ шудам. Свет неста теҷе ки да ака. Свет аста шукри худо ман просто дар дили мошин шитагим. Ина. Ака Иззат бурдам ма гуфтим ма ранги ака Каромат Шариф шаҳрванд бекор кардем мегам. Ҳамун чогирди Шамохали гуфтеста буд ки шаҳрванди нулӣ ровад кардем. Диля гапи хуб надорӣ? Гапи ганда назан ё як гапи хуб зан. Брат барои Иззат Амон видео кун дар каналат мепартоем. Брат барои Иззат Амон видео кунем дар каналат мепартоем. Гу WhatsApp да видео ку чӣ маънӣ дорад чӣ гап мезанӣ мақсад бубинем мепартоем агар гапи соз боша гапи хуб боша. Ассалому алайкум брат як блогерам мошин гирифт ҳамон сумша надодеста чӣ хел гирам. Ман гуфтам ку WhatsApp да навис. Сиёвуш салом гуфта харбуза да дромада гисар 0003 пеҷе намедонам шер нарафтам рости гап харбуза ҳар рӯз мегузарам ба пеш не ки нарафтам. Салом братсози мо бачаҳои Масчов тарафдори худем. Зинда бошем бачаҳои Масчов ози нақли староха ҳаминҷа мекунем. Ту девонаи ту мекунӣ. Ака Иззат Амон чӣ шуд? Намедонам Колия свет надорем. Свет дорем. Чӣ хела нақли староха мекунем. Чӣ хела шерхониҳои хитамонем дар YouTube, Instagram. Ассалому алайкум чӣ хел ака Колия шери наре ба пеш Иззат Амон чӣ шуд? Бовар кунед ҳамин видеои шогирдша тамошо кардам. Мега ман намедонам ягон чӣ шогирдиш ки надона бародаро ман куҷо медонам. Тем более ман умуман қатъи ӯ сару кор надоштам. Ҳамара
بخندونین دلتو میتونی لایک بچه های لنگر رو بخواب. ای نوسبیرسک زنده باشین بچه های لنگر. ای نوسبیرسک زنده باشین. ای اکای زاده خبر نیست وزیرش در نه کلیت красавчик одной Армения гав نیست دانیو الله نگهبانت برات کمی بیوی بعدی رمضان یا الله یا نصیب اکای کلیا کرو جمشید موشین دزدی چی شد خیلی سومشه برگردونده مرادوف. ای او چه حقارت کردی خواهرتم می استغفرالله. برادرها التماس کردم اقلا یک افیر در حقارتگویی نکنین. اقلا یک تا کجای در که ما توجیکایم حقارتگویی هست بیایم بس کنیم همه حقارت چی در کنه. اکا عزت چی شد من نمیدونم. سلام علیکم اکا کلا و علیکم السلام. این نقل سر کنم نه دیلا بزارم کردی. ای کجایی حسارین. ای درای الموسین سلام نمرو تا نویس. نمره ما در любой افیرم هسته در کامنتاریو هسته. اوز می نویسیم زنگ میزنن. سلام علیکم. یک بار دیگه سلام علیکم برای برادرای نو در آمدگی. سلام برات شرینار زنده باشین. اکای کمرون کانالی مرا یا реклама کنه. سلام ای شیر مردای گیدرایزو مستوی برادرو 121 نفر همین کانال مستوی را یک دستگیری کنین. بعد همه فیلم ها میبروین. کامرای خدمو همدانی اکا لوبو جو میرم. لوبو جو این مدینه چی با ما یک کشیده است. چی شا کشیده است دیلیا سگ بوری جکی هست. اگر ویدیو قریب مونتاژ شد زگ روز کشیده است. برادرو ما پروستا دوشنبه را سیونکا کردم. کومنت کی روزی باشه در تگ همین کامنتار انا 100 چند نفریم نویسین. این شاگرد ویدیو را مونتاژ کرده است. جاویدون لایف شاگردی بهترین ما подписаться کنین کانالش دا. انا ویدیو را میپرتیم اگر شما روزی باشین. پروستا دوشنبه گرانی اوچ دگه جوی شروع شسیونکا کردم موندم. اکا سلام علیکم. سلام علیکم حسینو. سلام علیک برادر. همتون با روزی موی بهترین موی شریفی رمضان تبریک میگویم. سلام علیکم برادر اهل اسلام اینامی کلوب زنده باشین برادرای کلوب. به نهایت خوشحالم به خدا. جویدون گپ ندارم. بهترین ویدیو نشم همدلی به یگون تعریف به یگون رکلام جویدون لایف ناتوری ویدیو میکنه. پروستا پسند ویدیو میکنه. از نامی تاجیک کانال زنده باشین. ما کبجق بشی مدینه کی کاریخته کن. مدینه کسی باشی کاریخته کی گاره نگانده. برادر ما هم ای حسار یک جا بودیم. خدا نگهبانت برات. گپ ندارم. فرخ جان عبدالله زنده باشی. نه سویتو نیست ایکو در حسار هست. سویتو در حسار خدا باشه. خیلی جبردگان کو اکای عزت ها نمیدونم شرینا نامو که بکره یک بار نگرفتی دارم. حساری خدمونی ها گیسر 003 این همی تبیو حسار ما میگیرم که بکره برای تشیده. کلی ادرسو تا نویش بازار ایجا بازار های ده بازار تجه ادرسو ما نویسم 700 آدم میبینه 7000 آدم میبینه ادرسو ما چی در کنه. ما 7000 دوست داشته باشم 700 تا دشمن هم دارم براد. یاد نبرو با کدام خاطر ما دشمن دارم. با خاطری که بالا بالایی که تاجیکای ما را کیداد میکنه. یخی حرام خرایی که تاجیکای ما را کیداد میکنه. ما ویدیوشون میکنم میپرتم تا روزی که زنده حیاتم در همین قید حیات هستم. اولش خداوند ما همین لوبای بالا بالی که ماشینیکی میکنه کریساگی میکنه
тоҷикои моро фреб мекунад, давусу кор мекунанд, бечораҳо суми кориша наметиҳанд. Ма амора видео мекунам, мепартам. ту мардак нестӣ ки майдон да бироӣ. душанбе Дубай. ту па адреси кӣ гап мезанӣ? яхелет ба худо қасам, бародаро хафа нашавед. Па адреси кӣ гап мезанӣ? хитон дазе намедонед. салом алейкум брат. коля кати мугам бо гӯштин мегирӣ брат? Не брат ҷон, ба хотири ки ма канонай у акай мугам бо. ака ҳами канали моро реклама кун. фарух Абдуллаев канали ту чӣ боша брат? салом алейкум акай коля, лайка қаб ма биромадам. гап нестай, зинда боша. ҳами биромадӣ ба лайка задӣ ба биромадӣ, гапи надорам. алек ака ҳами духтаро шарм надоранд, ҳама ҷуда шарманд. ҳамон кардан ҳамин ҷадам пайдо шуд. салом аз бачаҳои Файзобод. созӣ хубӣ ака? салом алейкум бародарои Файзобод. як худо дурӯғгӯ накунад, як рӯз ду рӯз пеш да Файзобод будем. шамолош да гап надорам просто. шери нари аллоҳ ҳама вақт ба пеш. кадоме ки розия ки ма ҳамин шағолое ки мирған 4000 километр қариб мепартоянд, зан фарзанд кӯдако падар модара мепартоянд, бародарои ма мехезанд меранд Москва коркунӣ. кадоми ҳамаҳоро ки дад мекунанд, аввалаш худованд то рӯзе ки зинда ҳаёта ҳастам ма мегирам видеошона мепартам. леки ҳастам бо одамое ки видеои дурӯға мекунанд, мегӯянд ки нахин ора намемонем видео плакияй бо мегум. ҳамин беваи Мадинара бугӯ мавизакша ҷиқида бишина. нарас Мадинара ӯ худаш фаҳмид. салом ай бачаҳои хоити. зинда бошем бачаҳои ти. я зан биёен мада. Саид Иванов. акай коля илтимос номерота навис, як хизмат аст. майли Неъматулло Олимов, ба хотири худат брат як бор номерома мегум. +7 фақат ҳози занг назанен. илтимос серавно намебардорам. +7 929 614 4 марҳамат ватсап. салом алейкум акай коля, лайка қаб ма биромадам. гап неста ака 100 сол. салом алейкум ай Шветсия шери нари да родной. зинда бошӣ шери нари. хитам шери нари брат. салом ҳисор чанд сом буда айтоҷи. ай Тоҷикистон ма дина билетора пурсидам братო. ай 7500 болой ай 7500 сомон ай. ғарибача салом. раҷаб салом. барои бачаҳои 5 Аделна бо салом. рӯзи душанбе дар посоли Тоҷикистон митинг дар барои Иззат Амон шерои нар. чанд кас мебиям? коля 50 анҷумани бизан 100 лайк мегирӣ. ма 60 анҷумани мезанам, 50 та чи хеле акай комрон. ғарибача салом алейкум. шукри худо брат. рӯзи душанбе да мустава ай кадом домин? Пиронов 100 чанд одама як саволои безеб метида брат. лично ватсап шуда нависай хали саволоро. салом ай бачаҳои ҳоид. бачаҳои ҳоид зинда бош. салом алейкум созӣ бародар. мурғоро аҳамият натаҳӣ. ма аҳамиятшо наметем ба худо. паша рӯзи паша як бор гуфти, ду бор гуфти, баса ёхе ака худованд дасти кама набинӣ. ҳама вақт сарбаланд бошен. гап неста. Неъматулло Олимов ака коля илтимос номерота нависин. ҳозир гуфтам номерома шеринар. бо мегум ки кадоме ки шағол ай мехоҳад ки тоҷикои моро истифода бара кидат куна, видео кунен, бигӯен ки намихе одам шағолӣ кардеста, натарсида хеле ки хеле метарсед, мегӯен ака биё лицои моро набинад. агар бихоҳен лицои шуморо набинанд, хай бигарден намихе. агар ки лицотона бибинанд, видео кунен, ман мегирам дар каналам мемонам. бо мегум тона ки натарсен. вақте ки кидатон мекунанд тоба кадам худоя хелеш метарса. ака коля
салом Дилшодум Москва шинохтӣ ака? Дилшод шинохтум салом. WhatsApp ма дорӣ навис дар WhatsApp. Диля ай худо шарм кун, ду кас соз намегирем. Эй диля ҷурам ай. Салом алайкум брат созӣ. Салом аз номи Ибодулло. Ибодулло зинда боши шеринар. Я зан биё мада пите. Биё дар Тоҷикистони аз занатиём. Ислам ТВ зинда боши. Ба хотири Коля Таҷик як дастгирӣ кунем дӯстон. Ин ҳами ҳозир хе биё Пиронов медонӣ ҷома дар ҷоям. Биё дастгирид мекунам. Биё ана пешам як бор нишон дидим такан ту миёӣ ё не? Салом алейк созӣ хубӣ брат боши. Барои музик шудан бояд мард дар корай радно. Дили гурда дар корай. Дили гурда як хелтона кидат мекунанд дух намекунед ки видео да бигӯем ки салом алейкум ака моро ҳами хеле бадбахт ному фамилияш моро кидат кард. Чиқар шуморо кидат мекунад? Шумо хаб кардам местин. Тоба кардам худо то кай хаб мекунед? Салом алейк созӣ ака шеринар зинда боши ака. Зинда боши шеринар. Брат ҳами кия мурға чия? Капои нито мега акаҷон туда худо дода ай бахилиша ба пеш брати сурӣ. Фаррухҷон зинда бош шеринар аҳамият натеҳ. Бо мегум ки шағол далубойҷо шағол мемона гирг мемона. Ӯ хисрбачаҳои Фахриддин ай кадоме ки шағол ай хисрбачаҳои Фахриддин ай бародари тоҷик ай ку менависа мега во хисрбачаҳои май мега кадоме ки мега дизлайк мемона ё гапҳои қабеҳ менависа ҳамо хисрбачаҳои авай. Коля биги лайк ай бачаҳои Қубодиён. Зинда бошем бачаҳои Қубодиён. Як чӣ мегӯм бародаро кани кадомид ҳами гапа дастгирӣ мекунед кадомид не комментарияда ҳатман бинависед то ка илтимос. Ҳамин рӯз мо исбот кардем кати як бародари конибодомӣ бисёри посредникҳое ки ҳаромхӯранд фреб мекунанд бисёрш ай Хуҷанд ай Исфара ай Конибодом ай ин ҳами ҷоҳое ай Самарқанд ай Бухоро бисёрш ман намегум ин миллатҳо ин ай одамо ҳамаашам хелеанд бисёрш ай ҳами ҷоҳоянд. ҳами миллатҳое ки ай мақсад ай Қубодиён ай Конибодом ай Исфара ай Хуҷанд ай Самарқанд ай Бухоро кати ҳамиё кор мекунед эҳтиёт кор кунед. Ака Коля канали мара я дастгирӣ кун 10 бор дастгирӣ кардам брат муставӣ билет чанд сома билет 7,5-8,000 сомон удоф 7,5-8,000 гуфтем як кас ҳақорат мон кард ки 7,5-8,000 да дагҷоя ва хиёли рубл када. Коля занои мардикора гред кардӣ. Коля занои мардикора гред кардӣ беҳтарин амал кардӣ. Ман дидам хеле хурсанд шуда будам да ҳами хеле мардак. Гап надорум дар ҳаққи як ҳоҷи бобо дуо кунен. Ман гапи дурӯғ нағз намебинам. ҳамон ҳоҷи бобо мада сум рӯй кард гуфт ки ҳамира мебарӣ дар кадоми хайр мекунӣ корот надорум барки мақсад пас писчи ки тем гуфт мо бурдем айноми ҳамон ҳоҷи бобо хайр кардем худованд ҳоҷи боборо хайрша қабул гардонад. Ман просто сабаб шудам рафтам дар мо хайр кардам атак хайра ҳоҷи бобо кардага гапи дурӯғ чӣ дар корай бародар. Ака Коля ёвон кай мерай як сиёнкаку парто кани чӣ рафтор мекунам нисбати шумо валлоҳ биллоҳ толлоҳ ягон кас рафтори нито намекунад дар ёвон беғарз ягон як ду шағоле ки ҳаста. Кстати пага бо встреча дорем ду бародарое ки неправильно фаҳмидиянд моро айёвон мебиёянд хчун лайка бихабай бачаҳои Кули Суфиён брат зинда бошед бачаҳои Кули Суфиён. Коля чомени теҷикеда
تجکه دایی چی براد میگردم خورده خو سلام علیکم اکا کلی ما DTP کدام یک پاساژیر مرد یگان інформація дода метонен ака ягон информация WhatsApp да навис ғарибача 929 хотири худ номер ма мегум +7 929 614 4 ягон гап намеша аввалаш худованд 100% меша диля амахара ва 14 дизлайк шуда комро дизлайк мемондагио қиср бачаҳои Фахриддинанд охи ҳамора гӯё дизлайк намонен ё бурен даф шавен гӯ инҷа ҳар як бародарои шерои нар дорум ки гуфти хичон ки 100 лайк мемонем та брат акаи колия салом дилшодум Москва шинохти ака дилшод WhatsApp ма дошта бошӣ навис номерои WhatsApp апарт кадом дилшод бошӣ брат ака наврӯзӣ чӣ хел шуд рости гап ҳами я ҳисор да кам тарак рафтем сиёнка кардем ҳечи нафаҳмидем чӣ хел шуд раҳмат акам гап неста мустави чӣ бу намедонам салом алайкум акаи колия лайка қаб ма буромадам билет 17 000 сомон во бача пиронов ҳамин рӯз чӣ даи хали нарх салом алайкум айнои бачаҳои ҳисор сомон ахмад зинда бош шерина ака ғам дорем пиромона бурдам мада я зан биёин ма ту то ҳамиқа вақта наёфта бошӣ зан братан дига ҳечка намегирад салому алайкум ака гап надорум шумода бисёр одама ёрдам додем гап неста раҳмат зинда бошӣ илдоша насимхон ҳар кас ба қадри ёрдам намераса рӯзи душанбе дар хондем паса номи хита навис номерота навис ака илтимос ҳамаи эфира тамошо мекунӣ номерома меви як грети дига кун занҳои мардикораро мазонда беҳтарин мешавад шафкатов WhatsApp ба номероша дори роӣ ки ягон чӣ гирем грет кунем охи брат дастгирӣ ая тараф намешавад ай чанд тараф мешавад ай тарафи та мешавад салому алайкум акаи колия сози хуби саломатӣ соза бисёр бародарон навистанд ки наму занаке ки зувачка мефурӯхт 30 сомонаш ҳамихе додем падаркаш кардем ана бисёр бародарон навистанд ки гапа надорем ака ҳамхали мақсад оли бо мекунем иншалло як чанд бародари дига сум рӯй кардан ки ака иншалло дастгирид мекунем ҳамхали корора кун барои бародарое ки сум рӯй кардан зинда бошен гаптон надорум иншааллоҳ мекунем ҳамин кора бо ана ягон камбағалам мехоҳам ки як бор эфир сартиём агар шумо розӣ бошен фикротона дар комментария дар ананими видео нависен мехоҳам ки як бор эфир сартиём ахе дари бозор дурум кадом яки ҳами 5-6 кас вебират мекунам мега ки ака ин ҳами аробакаша мақсад грет кунен ё ки ягон занаки фурӯшандаи кампира ё севфурӯш ё фарқ надорад севоша мехарем ё ягон чӣ коре мекунем ки ҳамун занак хирсан шавад мақсади мо намегем ки мо мисол ин хевхе чиста мегем мо ҳам севта мехарем мисол вай вақте ки ихе пуланхе нахте бисёр дига хе фикр мекуне ҳамун занакам диде 30 сум додум мега қа бисёр додӣ бовар кунен як хеле ҳамин одамо айсар то бега 30 сум кор намекунад бародаро ака коля дилшодум клуби шинохти Москва не ки дилшод клуби намедонам брат салом алайкум айнои бачаҳои ҳисор ҷон сомон ахмад зинда бошед на бародаро смсҳои кадомира ки нахондем ягон гар хафа нашаве барои чӣ ки хуб ганда 104 кас 100 чанд касен ман худам тоқам
бия хеле савол метед, то саволи шуморо ҷавоб медиҳем, ки бисёрш мегзарам. Мера чӣ дар таксисти бепул чида дар бораи Иззат Амон ҳичи намегӣ? Ай пушти муҳоҷирон мехести ку? Ай пушти Иззат Амон хез? Чӣ бояқа бесаводӣ? Вақте ки шогирди Иззат Амон мегӯяд ки ман намедонам чӣ гапа, ман чӣ гуфтам дар бораи Иззат Амон? Ту ҳамуқа ақл дорӣ, таксисти бепул, ту ҳам бепул мемонӣ. Барои чӣ ки ҳамуқа ақл дорӣ? Ман надонам чӣ гапа, чӣ гап шудагия. Ҳамиқа видеот ҳам чизе ки ҳам ту медонӣ, ман ҳам ҳамуқа медонам. Ҳама блогерҳо ранги худат кор мекунанд. Одамода хеле нағз мешавад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Насим гап надорам. Ҳама блогерҳо дар шаҳри нар ман кор надорам. Ягонташ дар куҷое бошанд, саломат бошанд. Ман ҳамиқа мехоҳам ки дастгирии халқи тоҷик дар бошанд. Ҳами мошенникоро видео карда партофтан бигиранд. Ҳама не только дар канали Коля Таҷик фақат буроя мошеннико. Дар любой канал буроя, иншааллоҳ мошенникои байни тоҷик мембара тамом. Ба худо қасам таъриф намекунам. Чанд бародарое буданд ки занг заданд, гуфтанд ака мақсад номи худта гирифтем, пулмо надоданд. Видео 45 минут пас загрузкаш мешава. Ина видеои ма душанбера, касе мехоҳад душанбера ободиша тамошо куна. Беҳтарин ободиҳо шудагия. Да заяда урусҳо дароӣ кардам, мегӯянд душанбе так красиво, мегӯям шок дагалидагия, ки дар таво душанбе мо хушрӯ шудагия. На самом деле бе таъриф бародаро. Ёвонира чӣ гуфтӣ ака? Ягон чӣ нагуфтам ёвонира. Зинда боша ки ҷой боша. Як кас мада муроҷиат карда буд, суми амура мо да овард, партофтаг аму сумшо тамом. Ягон гапш надорум, ки ҷой боша, зинда боша. Хатя ӯ мара ҳақорат кард, баъди ман Тоҷикистон омадан. Бечора куҷо пуштигирӣ бикуна, ягон гапи зиёд гап зана, амният мебардораш. Ака зинда бошӣ, ки ҷойда бошӣ. Бисёрш провотсировать мекунад специально, ки ҳамихе бардоранда. Намедонам барои чи халқи мо. Биёем бас кунем, ина 118 одаме ма ҳозир. Биёем бас кунем ҳами кунковакира, як каса мехоҳен ҳами поставид кунен, як каса шинонен, як каса бардоран. Охи чи ҳами коро чи дар корае? Кононҷон салом, ман аз Москва ба ту ободӣ мехоҳам. Баракат ёби илоҳӣ. Хатлон Тоҷикистон. Зинда бошен, кадоме бошен. Вақте ки шумо меистед, режим моро муҳоҷир мекунад. То вақте ки хомӯш меистед, ин режим моро муҳоҷир мекунад. Бародаро, як гап мегӯям. Реально ина ман дар Тоҷикистон ман ҷуз ай Аллоҳ ай ягон зотш наметарсам. Ина бо мегӯям прямо эфирда. Фақат ман ай Худованд метарсам. Ман шумода як гап мегӯям. То вақте ки ин ҳами кунковакӣ байни мо дар ягон миллат дар нестай, ҳурмат, иззат нестай дар байни мо, типа багия гуфта ки ҳисориро ҳурмат мекуна, ёвониро ҳурмат мекуна, калхозободиро ҳурмат мекуна, клобиро ҳурмат мекуна. Ин хатое бародаро. Тоҷика бояд ҳурмат куна. Ихали не ки мисол раздилият кунем, ҳисориро ҳурмат куна, клобиро, қирғаниро ҳурмат куна. Ихали гап нестай. О вақте ки мо обод мешем, о вақте ки мо тифоқ мешем, тоҷика ҳурмат мекуна бародарҷонам. Анан вақта мо тоҷико пешравӣ мешем. Яду шағолаш менависа комментария, чида ба сари чечено намерем? Валлоҳ қасам, ман ҳами Тоҷикистон ҳами ҷои шитагим чеченоро занг мезанам, видеовизо ватсап да бародаро мада муроҷиат мекунанд, мегӯянд ака ин ҳамҷа ҳаста шерои нар кадомит ки ҳами кадомит хубим расидагия, як бор нависен ки
мақсад ҳамин чичиноро ман занг задагим гуфтагим ки ҳамин суми ҳамин хеле одам қарздори сума валлоҳ қасам партофтагия валло било толлоҳ қасам партофтагия як сухани нек кардагим партофтагия тоҷики худмона сухани нек мекунӣ на апад мемона на очад хиёл мекунад ки худаш то қайда ҳамин Москва брат дакунут балабол хайт балабол ту ёхина ҳамҷа 150 нафара ту мирғ кира ақора дорӣ намедонем далел комира ақорат мекунӣ ту мирғӣ барои чӣ ки ту чихе марда камхали ақорат мекунӣ намедонам куҷо шуд шерина ака коля медонӣ барои чӣ тура ҳурмат ҳастай падару модарат тарбияи хуб додааст гап нестай шеринар ман бобом директори мактаб 40 сол ман худо ба шукр намехоҳам ягон каса гапи ганда занам ақорат кунам ҳарчанде ки мара ақорат мекуна яхе мирғош таксисти бепул мерини ту ман худо метарсам бо мегум хай ина қай зури у қай марда ки ина видео ки охи парто ина ман лично ман мегинам да имом да ватсапам падилид мекунам бо чӣ мехоҳӣ да ватсапи ман 1000 одам зиёдтар ина у қай дили гурда дори ту намерини ман худо метарсам ман бандаш наметарсам лекин ту охи мирғи ҳукумат чӣ гум дига ака коля билет чанд сум ай тоҷикистон билет 8000 пиронов мега чум чанд ҳазор намедонам лекин шерона билет қимат чӣ дагия меган барои шаҳрвандоям қимат ай лекин ассалому алайкум бародаро иззат амонро дастгирӣ кунед илтимос ин одамо ҳастанд дар тҷк ака коля амият нате азиз каром гап неста шена ака коля билет чанд сума тоҷикистон бародаро ҳамин информация ки рӯзе ки ман фаҳмидам 1 апрел гуфтам билет раҳо ҳуй мешава самолёто ресо як ҳафтада як бор ҳуй мешава любой кас метавона рава не то ка шаҳрванди Россия мақсад любой одам метавона рава билет рӯзе ки ман пурсида будам як рӯз ду рӯз пеш 8000 сомон гап нестай барои лайкотон барои дастгиритон просто гап надорум ҳама хубиҳо фақат ҷудо кардасти фиребгара худша намоша ба гиёҳӣ хуҷандиҳо мегӣ хуб накардӣ бародарҷон ман намегум хуҷандиҳо ҳамашам хале ман ина дидӣ шумо сраза дигахе мефаҳмем ман мегум бисёран ай ҳамин ай шаҳри хуҷанд бисёр ай исфара бисёр ай бародарое ки ин ҳамин хеле машиникӣ кардагианд ман намегум ман шукри худо як арасот подписчик дорум ай хуҷанд мада занг мезананд алоқа даянд ака биё меҳмон шав мегӯянд бачаи хали фикрҳои безеб накунем бача ту хов намедӣ ба хотири шумо хов нарафтисан ака коля салом брат падару хуба шукронаи худо алишерҷон қурбонов падару модар хуба бо мегӯм ки ҳамон вақт мо обод мешавем ҳамон вақт мо ҳамаи тоҷикора дӯст медорем не то ка мисол ин овози ӯ бародара қарш карда ки хуҷанд мегӯем мо хи як хуҷанд гуфта ҳамаи хуҷанда дар назар надорем вақте ки мо хуҷанд гуфтем значит фаҳмем ки ай ҳамин хел хуҷанд ҳастай бисёр ай мақсади гапи ман ки бисёрш ай ҳамун ҷоя коля баъди якум мумкина ай бишкек ё тошкент москва барем ай куҷо арзон ай ба фикрам хай иншалло бо ёфтем ай куҷо арзон ай бародарҷонон мегем тона ки ай куҷо билет арзон ай озодӣ ба иззат амон зинда бошем якта лайкат мондум беҳтарин назаров гап надорум брат якта лайк монди дута монди сета монди гап надорум
гап нест худованд ҳама вақт соз бошӣ брат худованд душманота кур кунад брат душман надорум шукри аллоҳ душманои ман ҳамин як ду бародари тоҷика ки хатогӣ кардагиан мақсад чӣ хел хатоӣ кардагиан кия фреб кардагиан бародари тоҷика фреб кардагиан ягон бегонаро фреб кардагӣ нестанд ягон видеои мара ҳама видеоро тамошо кунем ягон бегонаро накардагем бародарое ки мошенникӣ кардагиан фреб кардагиан бародари худмона ҳаморо мо кардагем просто так мо ягон каса специально пас задагӣ нестем ягон каса бефакт бедарер гап задагӣ нестем любой видеом да мегум любой прямой эфиром да мегум ки факт дарериш кати кадоми қарздораш сумтона намета реально факт дорен дарер дорен на самом деле кор кардаген абишад мекунай на ирӯз метем пага метем ҳамора видеоша метонем партем миллион лайк ака зинда боши фахриддин миллион тане ам як тамон шенар баша салом марда ки натарс дар бораи амон ин ҳами айрӯи ин ҳами ту шағол шуда ягон бор гап намезанам даже ҳами номи иззат амона гирифте намехонам чӣ фаҳмидӣ охир бо мегум ма 10 бор гуфтум 100 бор гуфтум ки ма шогирди худаш қатиш буд 24 соат видео кадай дина ки ма намедонам да куҷояй ма дар бораи ӯ чӣ гап занам ина худат як бор шин фикр ки ма дар бораи ӯ чӣ гап занам ма вақте ки ма ягон маълумот надорам дар бораи ба кулан номи асосита комроншоҳ номи асосим дима дима салом алейк коля тенҷих дима дима зинда боши ҳаром як бор дар ватсапм нанавистӣ гап нестай барои лайкот зинда боши лайк ба пеш салом алейкум раҳоҳӯй мешавад якум роста охир видео кардем мондем на самом деле ҳуй мешавад бисёр любой канал да қариб ҳамин раҳ ҳуйш мешавад гуфта мондан любой канал да ҳаста шаҳри файзобод ба акаи колия салом ака ба пеш субҳонҷон саидов зинда бошӣ салом бародар ҳамин як дударҷон дорум ҳавай нест шота да ҳамин канал да ҳамин эфирои ман намедуре ай шаҳри клуб худаш медона тақдир мурғора аҳамият нате охир касе ки мурғай лишни гап менависа ҳамҷа вай қайниҳои хисрбурдаи фахриддинай бародари тоҷикай ку вай мега хисрбачаҳои мая мега ака коля ба пеш народ ӯ вақте ки народ ба пеш мешавад шери нар шоимардону мероб ӯ вақте ки народ ба пеш мешавад бародаро гуфту ку пиронов агар ту хоҳӣ ки дастгирит кунам биё таги довум биё пеши ман биё ина и сағира ома чӣ херад шози хуби ина диде бародаро пиронов омад ина дар эфир шитага эфири мада эфир даем бор ки хоб набуд хести омад ё хест ман бисёр изадамон кардам хестум омадам охир ти ҳамон информатсия дорӣ дар бораи информатсия ҳавада ина ягона шогирди худаш мега ки мақсад информатсия надоре мега падар тараҳмат даже ваям мақсад мумкин ваям маям мегам мумкин дар кофтуков бошум вале намедонам чӣ гапай маям тамошо кардам ҳеҷ ка намедонам ин мардум мара пурсидашан то ба кадам худо ман на қатӣ изадамон сари кор доштум ман чиста дастгирӣ мекардам ина чиста дастгирӣ мекардам ман худам мекардам ман на номи он кас гап задагим на иззат амон гап задагим ман худам мерафтам дастгирӣ бе ёрдами ягон кас худам тоқа иншааллоҳ бо дастгирӣ мекунам бародарои ғариби мая бародарое ки на самом деле муҳтоҷай як хел бадбахтои ҳаром пулша наметия пулое ки меҳнат мекунен кор мекунен пултона намегирен натарсидан ахе видео кунен ватсапи мада партоен факт дарер дошта бошен любой хе гап мезанем иншааллоҳ пултона мегирем видеоша мепартоем кадомида ки маҳқул нест бародарҷоно а эфир буроен бародарои худам мешитанд катин то сара хисрбачаҳои фахриддин аби 33 та шидиан хисрбачаҳои фахриддин на расуламо
бача ман 100 та видео зиёд буровардам фақат машинникора конечно бояд 100 та дизлайк шава не ки ба ҳар ҳол 310 машиннике ҳавоё мемонам конечно вақто нависти не ки на самом деле ман як сухан кардам гуфтам Пиронов ҳамин гапот забиват кард ман задиват кардам чӣ гуфтам хеб биё гуфтам агар хоҳӣ ки дастгирӣ будум тадри ҷока хе эфир даштаги ина шерои нар дидена айким куҷо марда хестам омадам такси 8800 кати омад о бра ина айким куҷо мардак такси 8800 кати занг зад омад бачаҳо ҳисор дар кадоме ки реклама 20 сум мекунем таксита ҳоли хичом хабардор нестанд чанда 25 чи 25 25 ам астанд 25 аст 8800 аст 33 набор навовардам дайсо 33 рахш такси омад не бахридом ина шерои нар дар ҳисор кадомит ки монден 33 занг мезанен ё ки 25 ё ки 8800 такси мегира любой ҷо мебиёратона ба хотири подписчикои ма Пиронов ТВ хест омад айким куҷо инам дастгирӣ кинен инам ба назар бигирен ки нара иншоалло хеле омадагиан иншоалло любо мебиён конечно меёяни ҳамаш бародарои раднои ман бачаҳои очамам бачаҳои очам авария меша ҳамаш дар канали моя бра гап надорум подписчикот гарани суханои беҳтарин мекунанд ҳамаш наран охи подписчикот як талимта шағол доран ака миллатпарастӣ мекунанд мо ҳамамон алҳамдулилло тоҷикем мусулмонем кам одам ки гапа мефаҳмад дар ҳисорам ҳастаи мошенник дар тамоми ҳами рустамҷон нами любой одаме ки мошенникӣ мекунад мо видеошам мепартоем ина лично ман худам мепартом ман барои чӣ ки ман намехоҳам ки бародари тоҷикӣ кани ягон блогера занг занен любой блогера просто гӯен ки нами одам вақте кидат кард ҳам видео парто чӣ мега талхакаф меша зара гапои қабе нанависен охи инҷа мумкин аёло ҳастан охи камтар фикр кунед бесаводо охи ура амиян натеохи орама заблокира бад кадом чандташа гапои қабе салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародар моҳи шарифи рамазон қариб аст тайёрӣ чӣ хел шукронаи худо такси бепуло ҳам такси бепул кади омадам ай ҳисор омад и бародар ҳо брат айким куҷо занг задум гуфтум занг задум мегум эфирда гуфтум агар бихоҳӣ ки подписчикои матра дастгирӣ кунам бихе пеши ман барои дастгириш не ба хотири яки чахчахтон суҳбатон шу рафтеза ба ҳамин хотир омадам ин нарай на самом деле ин нарай дастгириш соат дамо 1:13 наре гап неста дурамон бобоев зинда бошӣ ака коля саломатӣ чӣ хелан шукронаи худо шерина Димон. Чи проблемаи доре намихали масъалаи кидат мошеннико не бародар номерша чанд бор да эфир гуфт эфира мақсад бади эфир моне тамошо кунед наре ами хоҳари очад мура созгав шеф 007 ҳами шеф 007 ки боши шери нар худо айти розӣ боша дар любой эфири ман медуроӣ дастгирӣ мадаи даже да кору эфир сарметӣ медуром да кору бегане бача телефон тамо мегум олиҷа суҳбат мекунам салом алейкум я бор дига амакаса бародарои наи Пиронов ТВ дастгирӣ кинен бачаи бениҳоят хуба инсоне ки мисол як пашара озор додагӣ нест дӯсти беҳтарини май манам айсор месам ба худо қасам таксисти куҷое меше намеше бародаро то айсор меси то хали гапои лишни мезанӣ ҳеҷ боварим надорум ки то айсор шави якумаш неки дуюмаш ай куҷое бошӣ набошӣ то тоҷики то нисбати ман лишни гап задестирану ман тара ягон ман нитока тара ягон зота ман хафа кардагӣ нестам даже ҳақорат мекунан ответ намедиҳад даже ҳақорат мекунан мегӯм саломат бошӣ ба хотире ки охи ҳақоратат бефоида нару одамае ки румда гап мезана наре зинда ираби ман агар одами хубум ки қадар одам дастгирӣ дорад одами бад мебудам и қадар одам дастгирӣ намекард и қадар 327 лайк то як бор худат представит ки як бор каналои ки кани чандта лайк мегирӣ
зинда бошане. манам айшор мешавам. Зинда боши, куҷое боши, ҳақорат кардӣ, чанд гапои то задӣ, зинда боши. Маъқул нест та бирад тамошо накун, надуру. Чӣ дар кора гапои лишни мезанӣ? Ку як бор попробуй ки рав як пули як каса гирте, як хуби ки як муҷир да. Оли иншоалло мебо дастгирӣ мекунем, бародаро номерошонро роӣ кардагианд. Зинда боши, Ҳамон гап лифтошонро нест. нишон метиҳем. Зинда боши, шерои на. Пиронов сози тенҷи ҳасти ҳамҷода. Пиронов ҳамҷода ки уҷо хеста омад ба худо акай колия душманонро аҳамият натаҳем ба пеш. Брат, ба худо ба хотир инам хеле хел шағолое ки лишни гапо мезананд намехоҳ дил хунук меша бо леки бо мебинам ки масаи братҳои ман, радноёи ман ҷигито, масаи хурӯзо бисёранд. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки натури дабари бародарон бошам. Колия хизмат Зинда боши брат. халиф, зинда боши халиф. Кати кираз бордорӣ комро Алиҷон азиро. Алиҷон салом шеринар. Ай Америка марда хидкадӣ кадом алия. О, Алиҷон ака, Алиҷон салом. Салом ака. Зинда боши Ака Алиҷон шинохтӣ? Мешиноса ака, чӣ ба намешиноса? Разбор надорем брат, яду шағол просто гапои нито менависа. Як бор мехоҳам ҳамун шағолое ки гапи нито менависанд, як бор як муҷира дастгирӣ, як каса, ман хуб ганда 1000 каса дастгирӣ кардагим, 1000 кас зиёд. Не ки як каса дастгирӣ кунам. Юсуф. Ай тоҷик фақат раван гирам пул, ай дига миллат не, ай дига миллат ман мерам. Инами мара бипаронам, ман мерам ба худо қасам. Чечен, любой миллат фарқ надора. Любой миллат ба худо қасам. Ахе я алё мегем. Даже подписчикои менам омадан дромадан Юсуф 1990. Салом алейкум ба брат мегем. Ҳамихи қарздори ҳамихи сум. Ҳо брат мега, мете мега ина. Не ки ҳамих худо тоба кардан тоҷик худмона занг мезани, як гапо мега, бо иҷада лишни гапо месава. Ҳамин қачи мехоҳам ки ҳамин тоҷик акидат накуна. Тамом дига миллата корам надорум. Абсолютно ягон миллата. ҳамин қа мехоҳам ки тоҷика бояд кидат накуна. Ака Алиҷон мега асан братишка. Зинда боши ака Шери Алиҷон. нарава. Али ма пеш худат миём Алиҷон. Аёдат набро. Ждат кун иншоалло. Асан братишка чун хизмати мара буд. Навардӣ 00 мур. Эй, 00 аҳамият натаҳем. Не, чуба аҳамият шояд на самом деле успеҳ накардагем охи қадар одам ай бародар. Чӣ хизмат буд бра? WhatsApp навис ҷавоб надодӣ. WhatsApp-да ҷавоб надодӣ. Охи мешава ки брат як бор дига мегум то на кадоме ки дар WhatsApp-аш ҷавоб додагӣ нестем, хафа нашавен. Рӯзе ки мо эфир сар метиҳем бисёр бародарон номер мепурсанд. Мақсад ман номер ма гап мезанам, сразу дар WhatsApp-и ма 70, 80, 100 кас қариб зиёд менависа. Мо як хелша менависем, мисол Бахтиёр аби чӣ мега? як хелша успед намекунем. Кадом вақтиё? Коля ростша гӯ мега. Наша мезани кам-кам. Астағфируллоҳ. Ақли чӣ ту гӯ? Астағфируллоҳ. Ман айсор ай қалам мешавам. Таксисти бепул та агар мардак бошӣ, ина ман як бор дига номерома бо ба хотири ту мегум. Ту гапои лишни нисбати ман задӣ. +7 ту лайкам намонӣ, мо розием. Ҳастай бо бародари шерои нар ки нахе лайка мехоҳам бечоро дубори себори биҷиқам. +7 929 614 4 та о номерои ман WhatsApp-и мада ина. Любой хе саволу да ҷавоб метем. Любой гапу да ҷавоб метем. Любой ҷо меҳмонӣ мерем, WhatsApp да нависем. Чуба намерем. Аввал мехоҳем ёвон равем, баъд фархор. Барои чӣ ки бародарои ёвон бисёр мехоҳанд ки ман ёвон равам. Лично ман ёвон равам. Не ки мерам бародарҷонам. Ман чизе ки ваъда тиҳем шумо да кадом гап да ваъда додум нарафтам. Пуллор қарз додам наметиҳанд ака. Асли ҷон
ягон вақт қарз натешерӯнар ягон вақт дар қуръон омадагае ки қарз ба миқдори те ки бахшидатони чӣ фаҳмидӣ брат қарза ба як миқдори қарз те ки бахшидатони бахшида натони қарз нате ҳеҷ гоҳ коля брат амиқа навистум номероша алифо ҳамин номерои ҳамин братае додум кура буд накардем чӣ видео буд брат бо нависен ду бор нависен я ҳафтада я бор дига бо нависен ҳар ҳафта нависен кадомида ки ҷавоб надодем шумо як касен ма 51,000 подписчик дорум я камтарак фикр кунед шерӯна я бор ки нависти ҷавоб надодум хести рафти баъд дига ман намедонам акта чӣ акай коля угража дорим мара таксисти бепул валлоҳ било таоло ман ягон каса угража намекунам ту гапои лишни задӣ братҷон бо темболи айҳисори худмон будӣ мехоҳам ки мада ватсапи мада занг занӣ ма қатит гап занам просто чӣ матуда чӣ бадӣ кардагиён ака пулма гирен аслидинҷон любой хесума мегирем любой миллат фарқ надора ба худо чӣ миллата акай коля угражат дорим мара братҷон не братҷон ман угражат намекунам валлоҳ қасамина ҳақорат кунен ма ответ юм чиз мегӯ кадомит ки нами шағолен ҳақорат кунен ма ответ наметиҳм ба худо барои чӣ ки шағола 5000 наметиҳам валлоҳ қасам таъриф намекунам пули чанд касоро гирифта додем 800 кас зиёд подписчика кунед дар каналаш канали кира мега яхаша нафаҳми охи гапош ака коля чӣ хеле созӣ хубӣ як бор дига салому алайкум барои бародарои нав дуромадагӣ коля брат ози дар тҷк ё ки сипоҳи хизмат буд дар ҳамин тҷк агар тоҷики хидмон набошад дига миллат бошад хизмата буд мекунем тоҷики хидмон бошад ай пеш буд мекунем иншааллоҳ ватсап да просто нависен ака айиззат амон ягон хабар дорӣ надорӣ не надорум ҳозир дар гиҷои дар ҳисорҷон коля дар дарёи хонақоҳ партонта гап нестай дале зинда бошин пад амиқа як гапи хуб нанавистем коля ту хулиган будай ку ё тоба чӣ хулиганӣ кардем шери аллоҳ коля брат ҳамин такси бепул рафт кун аҳамият наде шеф 007 я бор нагуфти хитале ки ба худо ман ҳамин дастгирӣ туда гап надорум бача илтимос дар бораи иззат амон илтимос ман ягон маълумот надорум дар бораи иззат амон ва корам надорум ягон кас дар ай пушти ман гап задагӣ нестам ман ҳам як шикастои хурдагим тоба кардам худо нишонат айрӯ як хелинаи бародарои худмон як бародари тоҷики худмон ай пушти ман заявление навистагам москвада ба хотире ки мо видеоша бировардагем шағол фреб кардагия тоҷикои худмона мо видеош кардагем коля шери нари ба худо баха зинда боши шери нар шеф 007 чикор таксисти бепул вай шефа нараст вай шефай натури таксисти бепул ҳакат ку бахтиёр комрон мигрант тв зинда боши кадом акам нагу коруш надорум не мақсади гап намедонум ягон информатсия надорум мемардаки хуб шумо мара правильно ман як чиз намефаҳмам шумо ё ҷанг меандозен одама ё ягон мехоҳем ки маям ҳамин хешавам ба фикри шахсӣ ма ҳамин шағолое ки ҳастанд мехоҳанд ҳамин марам ба фикрум ҳамин нести нобуд гардонанд ман надонум охи ягон информатсия надорум дар бораи он марда акай коля мегӯ наздикӣ мерам иншааллоҳ мерем бари қараев мешинем чӣ гуфтӣ
такси бепул мегӯяд. ту бепули биё ман матия худам қараев мебарам. Ту просто як бор ба хотири суханои ман ки ман туда 3 бор номер ма диктоват кардам дар ин назди 160 одам 170 одам будози дар прямои эфири ман номер ма диктоват кардам. Ту занг зан мара як бор рози баъди эфира ман мекишам. Ту мара занг зан ман қайта отдельно чақчақ кунам мехоҳам. ҳисор ба пеш коле куҷои ҳисор нишон тебрад. Центри ҳисор даём. Центр. Ино. Акрамча метона та куҷои. Дима Димона? Дима Димо. Я родной ба. Акрамча нарас. Созӣ. Салом алайкум шери нар созен. Як бор дига салом алайкум барои бародарои нав дуромадагӣ. ҳисор ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Раҷабалӣ Раҳимов. Тоҷикистон ба пеш. Пушкин ТВ ака. Ключ ТВ. бародари ҷон ман тара 7 намешиносам шери нар. Ман наметавонам тара ключ дода. Бехафагӣ. салом алайкум. Чӯ гапа? Да инҷа коля шери нар. Тинҷа амония вор в законе. Братҷон ҳама да як саволи на 112 одам. хушрӯ не ки внимательно саволи мара гӯш кунед. чидам як тоҷик як кам таранг мехоҳад як каса дастгирӣ кунад як кам таранг мехоҳад подниматься кунад. айдумш мезананд мекуванд менависанд намехе ты хали ту хали тихе тухе ба ҷое ки як гапи хуб нависанд. харасо гапи хуб надорӣ ҳам гапи гандата нанавис. ака коля маърака даъват мекунем. гап неста шеринар таға ватсап да даъват кунед мерем ва аллоҳ қасам любой ҷои Тоҷикистон. ака коля ма да ватсап то навистум ака мара кидат кардан як уруси хахол акам ҳамура чихел кунем мете неки наметавам. мебинем шеринар нависта бошед мебинем. задамон гумшда ягон чӣ медонӣ? Не братҷон таҷикистанец намедонам. коля аҳамият нате коля дам гирватанда ака. айру яхе шағолуш дамам гирифта намеша сафарҷон. не ки ҳамин ма ба худо ҳамин 51,000 зиёд подписчик дорум. 51,600 чанд кас ҳамин 51,000 ба фикрам нарай просто ҳамхе нар. ҳамин ба хилишона завидат мекунам барои ҳамин соҳиби ягон чӣ намешаванд. мо бояд як қушак шавем. ман фикр мекунам ҳамин аввалаш худованд ман худма таъриф намекунам. ман обичный як бандаи худоюм ранги нами шумо. ҳамин ҳар як таймо намехе дили гурда пайдо кунем намехе гап занем намехе нотарс шавем ҷасур шавем. ягон кас моро кидат намекунад. ягон ҷо дар хорам намешавем. дастгири якдигар да бошем. ягон вақт хор намешавем. як тоҷик а гуфтан 100 тоҷики дигар бегӯа ягон кас дигар дух намекунад васти ин тоҷик а гуфтанда барои чӣ ки медонад ки 100 кас дигар бе гуфтеста. вақте ки як тоҷик а мега 100 кас дигар мега ай тарафи ҳаваи одам шуда а мега ба ҳамин хотир тоҷикои мо пешравӣ намешаванд. коля брат як саволи ман дар ҷавоб куҷо шудам бугӯ илтимос бачаҷони очам гап неста шеринар навис агар ҷавоби мара бите коля брат. саволта навис шеринар нахонам. ҳамин халифа бибин саволш чӣ мешавад? халиф ҷон як бор дигар саволта бите. салом алайкум кай меоӣ брат? охири рамазон да. салом алайкум ака коля бошида. савол дорӣ саволта навис шерина ака давом мекунем дар ақл гап неста. салом алайк ака коля сози тенҷи. як бор дигар салом алайкум барои бародарои нав дуромадагӣ.
салом нисбатаби барои чӣ ҷавоб намедиҳӣ ба нарора шағол мегӣ астағфирулло гумон нарора ягон вақт шағолам як хел шағоло гуфтам як хел тарафҳои конкурски не тарафҳои Курский област да ягон шинос надорӣ браҷон меоем чӣ масъала боша брат хизмата бугӯ салому алайкум брат барои ки ба саркалонем правильно бифаҳмед мара чӣ ба бесаркалонем шукри худо дорем саркалон мо худмон метавонем дар ҳамун су саркалон шавем мора ҳеҷ ка ягон кас ягон вақт запретит накарда ягон хубиёмона ҳамин хуби таки ягон кас запретит кардагӣ нест ва алайкум салом клуби бача зинда бошӣ коля брат панот ба худо шағолоро аҳамият натеҳ фақат ба пеш шеф просто туда гап надорум бо мегум як бор дар ватсапам навис касе бошӣ любой хизмат барои худат зелёни светофор майлиш бародаро панотон ба худованд чизе гуфтем бубахшен иншоаллоҳ пагоҳ саҳар занг мезанам ман занги тира ҳамин рӯз изда дорум раллик официал салому алайкум акай коля ва алайкум ассалом рост бародар акай коля ҳамаша айби худшона якдигари шавад чӣ гап намешавад ки дад одами худш мекунад конечно ба худо қасам ада ҳамин рӯза 70-80 одам муроҷиат мекунад ҳамин 70-80 одам якта молдаван якта кавказ якта ягон хахол якта русский ина 4 грубо гирем якта армян ина 5 ай 80 одам 75 дигаш тоҷикай барои чӣ ки мо хапем мо гап намезанем вақте ки тоҷики мо тоҷики худмон акидат мекунад коля омади москва не брат ҷон не оли акай коля брат пушкин тв дастгирӣ кун братан иншоаллоҳ мерем якутия коля пага як гудокте димон ҳози гудокит метем 929 614 614 0 номерои ман надорум номерота ман намеём ай 1000 та зиёд шудагия ватсапи мада бисёрша намеём акаҷон ассалом кардем алек намегирем ака бахтиёр астанақулов лично барои худат як бори дига салому алайкум бародарҷон бубахшед мара ки ман як хелша намебинам брат шеф намасин салому алайкум гап нест боя бори дига салом исори бача хай ман хоб мекунам тағоҷон то саҳара дар ҳаққи ман дуо кун кадоме ки подписчики май кадоме ки мара ҳурмат када инамҷада мешина менависа худованд аҳ дасти кама набина хорира набина аҳ ки дад нашава бар ҳамин қулӯҳои баланд бираса сарбаланд хонаобод зинда ва саломат худованд сад дарава коля бародар аҳамият натаҳ яхел буздилора توبه کده خدا در توا یک خیلیش بزدیله که یک مایوری فیسبه راه دما رفتشتم گلاسوات کرد من کرد گفت که تاکسی گفتم ما تاکسیم گرفتم بردشتم وقتی که من بردشتم دیدم که مست کیف کرده میگه که من مایور فیسبه اون دستوارنی برورد نخمده نشون داد ما ویدیوش کردم مقصد گفتم یگون پستاوی نباشه یگون گپی لیش نباشه که چی گفته ویدیو کردم ویدیوش هم موندگیم یک خیلیش نوشته یک خیلی بزدیلو یا تنینتا بزدیل داریم انا فلانت میکنه انا بهمدانت میکنه انا ای خیلیت میکنه توبه کردم خدا من باوری کامل دارم که هم خیلی بزدیلایی که می نویسن ای پشتی همون رسی که هفت پشت نمیدونه نمیشنوسن
ҳамун падаланат мара хост фреб кунад, мара удасварини фаршивӣ нишон дод, гуфт ки ман майор фсбм и хелум у хелум, ман пулма гирифтум, даже да видео ҳаста, барзиёд гирифтум, 1000 рубл договор карда будам, 1500 гирифтум, барои ки бисёр вақт ма гирифт. Ман дидам ки мастаю, удасварини нишон додеста, фреб мехоҳад кунад, мая тарсона. Ман дровардам заправка кардам, айшоташ баҳай кардам далши. Видеора хуб тамошо кунен. Инам 110 одам, ай ҳамат хоҳиш мекунам, ақаллан 100 кас тамошо кунен. ҳамунҷа ба комментариётона нависен ки ҳамун видео чӣ хеле омадагия, ман чӣ гуфтагим, ман правилно кор кардагим. миёни 171 та комментария то ҳамин рӯза буд. 151 касаш навистагия ки шеринар гапат надорем, просто рӯса намехе кардигим. Ба пеш просто 20 кас дигаш навистаа ки и хелед мекуна, у хелед мекуна. Хта нишон доди, хайп қабидисти, чимчи қабидисти. Пад охир ҳозир аввал туда ба фикри мамун дасваринша нишон тия гуама майор фсбм тут якним круги мка то уметиша 5 сум бе ҳичи бод аончи падарка мехари метиша. ай тарс ай намин фелта мо ҳамин пешравӣ намешавем, ай як хелед. Комментарий хуб чия мен бачо нависен ответ. охир бисёр як хелш гапо ни то менависанд. Уша аҳамият нате. Ҷа комментариёта ҷавоб те ки бачо як хелш хафа шудистан. Шер бачо ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш барои бародарое ки нав дуромадаген. Ана Пиронов салом гуфтеста, ҳамада айтани ма дастгирӣ кунен. Пиронов ТВ я сағире кам бағалай ранги хидам. Ина ба хотири шумо Зинда боши ҳаматон. то соат ина соат дар душанбе чанд шуд? Соат 1:37. Ина соат дар душанбе 137. 137. Так, Ҷамал Малик зинда зинда боши ака, бачаҳо дастгирӣ кунен, суперчат нависен, ҳамаш хуб мешавад иншааллоҳ. Зинда боши одамои мард. Зинда боши Ҷамалҷон. ҳазор раҳмат барои дастгирии Шеринар. хай нахони чо кунам набераи ашурбой. Ганиша ҳодиса ТВ зинда бошида. Иззат амона бурдан гап зан. Чӣ гап занам ман намедонам, дар ҷо ман надидам, лекин дар ҳаққа догӯй мекунем ака. ҳама видеоро як бор тамошо кунен, ҳамаи видеои маро тамошо кунен. шукри худо ҳастай дига миллатҳоро ҳам ҳастай, урус ҳам ҳастай, кавказ ҳам ҳастай. Рустам бародар, ягон гапу хабар нест дар бораи акаи Иззатамон. ака ба худо қасам Доне мегӯем ҳар бошед салом алейк намегирӣ. сози хубӣ ака? Ва алейкум салом кардам, ин ҳаво медоям. Фида Фаридун Норо ва алейкум ассалом 50 бор бародарҷон. бубахш мара ки ман надидам, мақсад салом алейк ихта салом ихта алейк нагирифтам. коля брат, паноҳи Аллоҳ ихта эҳтиёт кун брат. гап не Шеринар зинда боши. Пушкин ТВ ака коля як клуҷ бите. братҷон бахшиш намешиносам та Шеринар. клуҷ метем камиёен туймен клуби бача. Ака видео буд чид мега партомша ҷовидон. Гани ина 81 кас дар эфири ма. як бор дигар лайк аз зер кунед 400 лайк шава. кадомед ки пеш айхо рафтан будурен видеоя тамошо кунен. видео буд шуда бошад ҷовиҷон парто Шеринар ҷовидон лайф ҳам дастгирӣ кунен. шогирди беҳтарини маяй. то ҳозира ягон сухани маро негуфтагӣ нест. чизе ки ҳастай мехоҳа маро як бор мепурса, баъд видеора мемона. ҳаёто набурорен Иззат амона. гап нестай ҳодиса ТВ ака видео буд. ҳамин додара ки маям дастгирӣ кунен. дута додар дорам, якта Пиронов ТВ, якта ҷовидон лайв.
Пушкин ТВ-рам дастгирӣ кунем, гап нест, брат, тамошо мекунем. Видео просто ман душанбе сайргашт кардам. Бениҳоят мада ба худо маъқул шуд. Хушрӯ ҷои хуба, ягон ҷои безеб нест. Жора бо алейкум салом, хуш омадед. Просто ҷои хубе ки мо дорем, яхе ҷои Москвара хушрӯя ба худо на самам дели. У паъд яхе хоино мегӯянд ки безебаи хелу хела, на самам дели душанбе хушрӯ шудагая. На самам дели. Буд я 15-20 сол пеш дига хеле ҳозир дига хеле дига чӣ шудагая. Ба ҳазур бидурем тамошо кунем. Видео ҳозир ина мондак дар канали ма. Видеои душанбера монда. Номи видеора нависон ҷовидон чӣ менависи? Номи видеои худ нависон шена. Як дастгирӣ барои халқи моҷӣ. Пиронов ТВ-ра дастгирӣ кунед, ҳар ҳафта видеои нағз мепартояд. Ҳар ҳафта мепартояд. Коля бигир лайка. Гапат надорум барои лайкат. Абдураҳмон Бобоев зинда боши Абдураҳмонҷон. Ранги барада мегӯяд теҷе напаронанд та бад. Ҳар рӯзут бучавам мепаронам. Барада теҷа я намуд задани кадиян ки учай дурогу. Бо? Ину ки шайх задаиша мегӯям ку. Кадом шайх? Ята шайх буд ку хи. Ва шайх дар ҳамин Тоҷикистона. Барадаям дар Тоҷикистона. Барада дар Германия паронда буд. Рафт бо девона, то бехабар буда. Кай рафт? Хеле шуд рафта. Ба худо? Ба худо ана да уҷа парондан уна. Ай Москва хубин брат. Дастгиритон да гап надорум, акаҷон зинда бошӣ ба пеш. Бидурен ҳозир видеои нави мае тамошо кунен. Душанбеҷон чихе хушрӯ шудагая, на самам дели. 400 лайка кадоме мемона хушбахтарин одам меша, барои чӣ ки мекушем эфира. Паноҳи ҳамат ба худо зинда ва саломат бошен. Шерои нар 401 та лайк. 90 одам шид. Ина бина буро меги 80-90 та меша, ба чихе мебурои лайк. Акаҷон хоби хуш Мадина Давлатова. Лайк Рӯғанира бугӣ. Мадина Давлатова хоби хуш. Брат Комрон ба пеш. Брат Теҷебу Москве. Гап нест Раман. 3 бор салом алейк. Салом алейк, салом алейк. Салом алейк. Зинда бошӣ шумоям ҳоҷӣ. Гап неста Жораҷон. Ака салом. Майли хайр, шаби хуш брат. Гап неста шабит хуш, майлиш паноҳат ба худо. Бародарое ки нав дуромаден, ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш бахшиши зиёд. 1.5 соат шуд дар эфирем. Видео буромадака. 73 одам ҳамин ҳамат ҳозир видеора тамошо кунен. Лайкотона монен. Душанбе хушрӯ шудагия ё не? Нависен. Фикри ақидаҳои шахсии худтона ҳар ятад. Боқӣ Сарбаланд, Хонаобод. Кадоме ки подписчики май, подписчики Пиронов ТВ, подписчики Ҷовидон Лайф, хории дунёро набина. Сарбаланд бошен, Хонаобод бошен. Ай муҳоҷирӣ соқ ва саломат ба ватанмон баргарден. Амин. Гир лайк аз номи ҳисори чӣ? Ҳисор. Гап нестай. Зунайдуллои мо. Лайк да гап нестай. Кадоми суперчат катин менависа ва ёда отдельно респект. Каси ку як бор бинем чанд кас суперчат катин метавона нависа. Ждат мекунем шерӯна. Буквально 5-3 минут. Душанбе бепул бекорӣ мурдем 800 сомон оилӣ кардем. Дорум модарам намерасад. Жораҷон шери нар. Аҳамият натои бо мегӯм ки кадоми мада гапи безеб менависа ва шағолай кадоми гапи безеб менависа. Авезов Ҳусейн додари мадромада ки. Одар тагон. Казё. Да, ҳаме
паданалад ҳақорат накун. Гуфт ту худат падару модар надорӣ? Гуфт надорам. Кадоми модар ҳақорат мекунам, он модар рафти гӯша хуш омадӣ. Лайк кардим тамошоки гидрайзо. Шеф ховла дораи. Салом алейкум. Панои ҳамат бахаду занда бошен, занда. Я дудар дорум нағзам намин гап ман. Каса ҳақорат менависам ма язнаш. Бо ина шена диди чина? Хизмати мард. Ё мард бош ё дар не, ё мард бош ё дар хизмати мард. Касе ҳақорат менависа ма язнаш. Значит, кадоме ки ҳақорат менависа, гапои безеб менависа, ӯ хисрбачаи Фахриддина, бародари тоҷик ва хисрбачаи хидат бурад. Панои ҳамат бахадо сарбаланд Хонобод. Як бор фикри камбағала кун, як бор нархи хӯрданиро бин, брат. Зиндагии мардум қиин ака. Рост меги, зиндагӣ ӯзи қиин шудаги хай дасти мо ҳичи набиёя. Арзон када натонем охай натонем. Охи ман нарха арзон када натонам шерои нар. Ӯ бозор ма худмам ҳамин нарх кати мехарам. Мисол ҳамин чи хеле ки ҳамин шумо мехарен, маям ҳамун нарх кати мехарам. Ягон кас ма дар адел арзон намекунам. Майлиш нархорам я бор дига иншааллоҳ мерем мебинем нархора чанд чи чанд сум. Бача рост меги брат. Ё фақат зури пушти экранам. Нархом орора шикаста расон гуфт ҷавоб мегум. Ҷавоб нагуфт чи хел. Фаҳмем кула. Чӣ бор боша шари нар? Ма дига ягон каса ҳамин бор рӯй мекардагиа реклама намекунам. Ай ҳамат хоҳиш мекунам ки тамом ягонта мақсад фикротона хато накунен. Сами главни болои ҳамат расид я бор реклама кардем, бори ҳамат расид. Дига ма ягон шуда кор надорум. Барои ки хатогӣ мешавад, нофаҳмоӣ бисёр мешавад. Фура ягон мардак дар раҳ шикаст. Бисёр одам айма хафа шуд ки ина бор дер расид. Чандта даже подписчиком отписаться кардан ба хотире ки боршон дер расид. Ҳам 410 лайка каси мона ман видеоя завершид мекунам. Видеом буромад тамошо мекунам видеои хидмат. Мурод як худат не бародар. Ҳама зиндагӣ ҳама вазбин шудагӣ. Ин Мурод мега зиндагии ман вазбин намегӯяд. Мега шумо даромад доред. Даромад ай қавристон доред. Як хеле бахада хиёл мекунед блогерҳо ким чхеб миллиардеран ё пулдори вазбинан. Ягон даромад надорум. Ба номи худои наимо ютуб ягон сум додагӣ неста. Намедонам. Панҷгонӣ ка тамошо кардӣ? Шароити вабше вазбин будай. Не. Юрист Эҷе Партов. Намедонам. Ин ҳамин моҳ ягон сум ютуб надода. Ҳар моҳтия $50-100 додоисай ма. Расходи ма ай ҳамун $100 зиёда дар ҳамин видеоҳое ки ман мекунам. Бародаро, як бор фикр кунед, як таксида мешинӣ мери Файзобод, ай ҳамин ҳисор то Файзобод ҳичи наравай навози ман мегум 5 сум 10 сум то Садбарга 10 сум да ҳисор мери. 15 сум дига ай Садбарг то Файзобода 25 сомон як тараф, 50 сомон туда обратно. Фақат як Файзобод рафта омадан. Хитом фикр кунед. Хурданакош бейсу. Зинда ва сарбаланд Хонобод. Лайк азер кунед. ютуб барои ки лайк месабзона ютуб. дудар дорум. Пиронов ТВ Ҷовидон лайв дастгиришон кунед. Ака да я эфирет гуфти харгӯш бозорро камера мекунам. Кор надорем ака. Кия вай ход? Бол бозор кунем ака. Кия вай насага? Фарух. Фарух ҷон ягон вақт ман нагуфтагим дар эфир. Ина Ҷовидон лайв занг зад ки ака видео буромада. Тамошо доран шо уже. Не? ҳаматон будурем бо шерои нар видеои маро тамошо кунед. душанбе ин ама давома кӯля таҷик паноҳтон ба худос. Ирави на буро мегум 80 кас бо зиёд меша то ба гадам худам. Ушам охали 6 соата эфир шудаги. бахши шерои нар ман видео бояд тамошо кунам. Видео буромадай Сарбаланд Хонобод видеои свежая дуроен тамошо кунед. Чхели самый красивый город Душанбе, моя столица. Эшак поет как птица.
лайк, подписаться, поделиться фаромӯш накунед. Хайрият.